Абулқосим Мансур ибни Ҳасани Тусӣ, ки дар таърихи адабиёт бо номи Фирдавсӣ машҳур гардидааст, аз бузургтарин шоирони форсу тоҷик буда, соли 934 дар деҳаи Божи ноҳияи Табарони наздики шаҳри Тус дар оилаи заминдор ба дунё омадааст. Давраи ҷавонии шоир нисбатан орому тинҷ буд ва Фирдавсӣ аз ин имконият истифода бурда ба таҳсили илм машғул шуд. Дар мактаб ва мадраса илмҳои расмии даврро омӯхт, забонҳои арабӣ ва паҳлавиро хеле хуб медонист ва дар санъатҳои тирандозӣ, шамшерзанӣ ва ғайра устоди беҳтарин буд. Фирдавсӣ дар оилаашон дар рӯҳияи бостон ва анъанаҳои қадимӣ тарбия меёфт. Аз кӯдакӣ қиссаҳои қаҳрамонӣ мешунид, бо саргузашти гузаштагони ифтихорманди хеш ошно мешуд. Аз ин ҷост, ки ҳанӯз дар айёми ҷавонӣ ба ҷамъоварии қисса, ривоят ва устураҳои эҷоди халқи худ ба таври ҷиддӣ машғул шуд. Фирдавсӣ, ки соҳиби истеъдоди баланд буд, бо хоҳиши шоҳони Сомонӣ ва ташвиқу тарғиби яке аз дӯстонаш Абумансур ибни Муҳаммад ва барои ҷовидонӣ мондани номаш ба навиштани Шоҳнома сар кард. Фирдавсӣ дар таълифи Шоҳнома зиёда аз 30 соли умри худро сарф кард. Бад ин хотир мегӯяд: басе ранҷ бурдам дар ин сол 30, аҷам зинда кардам бадин порсӣ. Фирдавсӣ самараи омӯзиш ва ҷустуҷӯҳои хешро дар тадвини достонҳои бузурги шоҳноманависӣ дид. Вай кӯшиш мекард, ки бо эҷоди Шоҳнома таърихи бисёрасраи халқро бо ҳамаи афсонаву ривоятҳояш, расму анъанаҳо, рӯҳияи қаҳрамонӣ, воқеаву ҳодиса зинда гардонад. Шоир дар синни 41-солагӣ ба таълифи асар пардохт. Фирдавсӣ ҳангоми таълифи Шоҳнома аз амири Сомонӣ Нӯҳ бини Мансур ёрии моддӣ медид. Сомониён ба Шоҳнома таваҷҷӯҳ доштанд ва онро асари эҳёкунандаи таърихи гузаштагон ва анъанаҳои бостон меҳисобиданд. Аммо дар оғози асри 11 сомониён мавҷудияти худро қатъ карданд. Хуросону Мовароуннаҳр аз ҷониби душманони аҷнабӣ ба ду қисм ҷудо карда шуд. Ин вазъият барои Фирдавсӣ зарбаи ногаҳонӣ буд. Соли 1005 Фирдавсӣ дар синни 71-солагиаш Шоҳномаро ба анҷом расонид, аммо аз солибони ҳақиқии аср нишоне набуд. Шоир умедвор буд, ки бар ивази заҳмати 30-солааш тӯҳфаи арзандае ба даст оварад ва поёни умри худро ба осудагӣ гузаронад. Соли 1010 Фирдавсӣ бо корвони сӯи Ғазнин шитофт ва Шоҳномаро ба султон Маҳмуд супурд. Аммо бар ивази ин асари бузург султон ба шоир 20 000 дирам, яъне тангаи нуқра бахшиду халос. Аммо Фирдавсӣ аз Шоҳнома умеди калон дошт. Дарбориёни султон асари безаволро назди шоҳ танқид ва муаллифашро туҳмат ба бехудоӣ мекарданд. Ин амал шоирро шӯронид. Фирдавсӣ чун аз ҷониби шоҳ муомилаи дурушт дид, дигар аз ҳеҷ чиз намеҳаросид, бо султон ба мубориза бархост. Фирдавсӣ интиҳои умри худро дар ватанаш Тус мегузаронад. Сипас тобистони соли 1020 аз олам чашм мепӯшад. Фирдавсӣ дар навъҳои шеърии қасидаю ғазалу қитъаю рубоӣ қувваозмоӣ карда бошад ҳам, аммо дар таърихи адабиёти тоҷику форс ва ҷаҳон бо асари бузурги худ Шоҳнома машҳур гардидааст. Шоҳнома намунаи беҳтарини достонҳои қаҳрамонӣ буда, аз 60 000 байт иборат аст. Мазмуну мундариҷаи Шоҳномаи Абулқосим Фирдавсӣ аз лиҳози шаклу мазмун асари тому мукаммали бадеӣ буда, дар он саргузашту таърих ва воқеаҳои ривоятиву таърихии 50 шоҳи Эронзамин аз Каюмарс то замони сосониҳо, Нушервони Оддил ва Яздигурди шоҳ бо бадеияти баланд тасвир шуда, тадриҷан падид омадани кишоварзӣ, зуҳури пайғамбарон Зардушту Монӣ ва Маздак, муборизаи қувваҳои некӣ бо ҳидояти Аҳурамаздо ва нерӯҳои бадӣ бо сарпарастии Аҳриман Набарди Коваи оҳангар бар зидди Заҳҳоки морон, ки тухми инсониятро аз рӯи замин нест кардан мехост, ҷорӣ гардидани ҷашнҳои миллӣ, яъне Наврӯзу Садаву Меҳргон, мубориза алайҳи ҷаҳлу нодонӣ ва амсоли инҳо баён мегардад. Умуман, Шоҳномаи Абулқосим Фирдавсӣ дорои тамоми ифтихори инсоният аст. Ҳақ ба ҷониби Фирдавсӣ, ки гуфта буд: «Намирад аз ин пас, ки ман зиндаам, ки тухми суханро парокандаам».